Бародаро, ина S21 дорем. S21 нархаш 5300 сомонай. И 256 гига оперативкаи ҳаша, 256 гига оперативкаи ҳаша, бародаро. Телефон состояниш нави бадай. Наиш Redmi Note 8, нархиш 1200 сомонай. Redmi Note 8, бародаро, любой ҷо доставка ашоти мо бепулай, бародаро. Кадом мехара, доставка любой ҷо бепулай. 1200 сом доставкаш хата бепул. Бародарои ғариб, агар мехарен шумо, нигоҳ кунед, нархҳоро бифаҳмед. Нархи нави телефону, бародаро, бахабар шавем, ки бисёри баъд бародаро Москва мехарен, фан мехарен. Москва да бениҳоят қимати телефон. Нархҳоро бифаҳмем, бародарои ғариб, ки мақсад ай нархи нав бохабар шавем, бародаро. Масалан, любой ҷо, мақсад, доставка ашоти мо бепулай. Бародарои ғариб, кадоме мехара, доставка бепулай. Номерои мо 907 89 18 18 28 шаҳр на вилояти Хатлон, бародаро, доставка бепулай. Бародаро, чӣ гуфтаним: дар Ютуб Телефон ТЖ, Ютубдам, бародаро, канал дорум. Дар Ютуб Телефон ТЖ точка бизанед, Ютубдам канал дорум, Телефон ТЖ точка бизанед, бародаро, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав кунем, шумо намия. Наиш Galaxy A41, нархи 6,5 ҳазор сомонай, ҳама чӣ дорад, доставка бепулай. Наиш Redmi Mi Play 64 гигай, нархаш 700 сомонай, доставкаш бепулай, евро, братану. Наиш Samsung Galaxy S10 Plus, нархиш 3000 сомонай, пачкай, доставкаш бепулай. Наиш S10 хулиай, нархиш 2,5 ҳазор сомонай, ишам доставка бепулай. На, бародаро, любой ҷо. Дар Honor 10 Lite, нархиш 750 сомонай. Наиш Honor PC 128 гигай, нархиш 1000 сомонай. Наиш Honor 10, нархиш 700 сомонай. Наиш Samsung Galaxy A31, нархиш 1200 сомонай. Бародарои, кадом мехарен, доставка любой ҷо бепулай. Номерои мо 907 89 18 18 28 шаҳр на вилояти Хатлон, бародаро, доставка ашоти мо бепулай. Кадом, мақсад, алиш мекунед, ай пеш биен. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акаи Сабун, бародаро. Ҳама дуконда 400 сим, 500 сим бо арзонай. Дар панои Худо бошем, бачаҳо.